Рӯзи шумо ба хайр, бинандагони арҷманд. Имрӯз душанбе, 19 август аст ва мо бо ҳамкорон дар Тоҷикистон ва Прага барномаи хабарию таҳлили Ахбори Озодиро тақдими шумо мекунем. Мавзӯъҳои нашри барнома аз ин қарор аст. 3 рӯз баъди дароз кардани муҳлати ҳабси 4 гумонбари ҳамла ба Крокус Сити Ҳол дар Москав, имрӯз додгоҳи Басманный ҳабси 4 тоҷикистонии дигарро тамдид кард. Сарфи назар аз афзоиши гардиши рубли русӣ дар Тоҷикистон, коршиносон мегӯянд, мавқеи евро ва доллар устувор боқӣ хоҳад монд. Бонки миллии Тоҷикистон ва дигар мақомотҳои давлатӣ бояд ҳар гуна асъори хориҷиро истифода барад. Дар интихоботи президентии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар муқобили Камала Ҳаррис, номзад аз ҳизби Демократ, аз мавзӯи ҷинсу нажод истифода шудааст. Ин ҷинсгароӣ аст. Ин одамон чунин мешуморанд, ки ҳама чиз танҳо барои мардон аст. 3 рӯз баъди дароз кардани муҳлати ҳабси 4 гумонбари ҳамла ба Крокус Сити Ҳол дар Москав, бо қарори имрӯзаи додгоҳи Басманный ҳабси 4 тоҷикистонии дигари гумонбар тамдид шуд. Дафтари матбуоти додгоҳ ба Интерфакс гуфт, ки муҳлати ҳабси Лутфуллои Назирмат, Ҷумъахон Қурбонов, Ёқубҷон Юсуфзода ва Муҳаммад Шарифзода то 22 ноябри имсол дароз карда шуд. Мурофиаи додгоҳи имрӯз ҳам пушти дарҳои баста ҷараён гирифт. Ин дар ҳолест, ки рӯзи ҷумъаи гузашта ҳамин додгоҳи Москав бо дархости кумитаи тафтишот муҳлати ҳабси Муҳаммад Собир Файзов, Далерҷон Мирзоев, Муродалӣ Раҷабализода ва Шамсиддини Фаридунро ҳам то 22 ноябр дароз кард. Ин нафарон аз моҳи март ба ин сӯ дар ҳабс ҳастанд. Ҳамла ба Крокус Сити дар наздикии Москав шаби 22 марти имсол рух дод. Мақомоти Русия гуфтанд, дар ин ҳодиса 144 нафар ҷон бохта, беш аз 500 кас маҷрӯҳ шуд. Мақомоти тафтишотии Русия дар маҷмӯъ 18 нафарро боздошт карданд ва 12 нафари онҳо аз Тоҷикистон ҳастанд. Вале шиканҷаи ошкору бераҳмонаи боздоштшудаҳо дар бораи воқеан ҳам гунаҳгор будани онҳо шубҳаҳои зиёде эҷод мекунад. Раҳбарияти Бонки миллии Тоҷикистон аз афзоиши доду гирифти хориҷӣ бо рубли русӣ хабар дода, мегӯяд, ҳоло дар ин самт рубл ҷои долларро гирифтааст. Дар пайи ҳамлаи Русия ба хоки Украина ва таҳримҳои Ғарб зидди Русия, Москав бо шарикони тиҷории худ, аз ҷумла Тоҷикистон, муомилотро бо рубли русӣ ба роҳ монд. Коршиносон мегӯянд, бо таваҷҷӯҳ ба он ки қурби рубли русӣ ҳар замон метавонад болову поин шавад, афзоиши тиҷорати хориҷӣ бо рубли русӣ ба иқтисоди кишвар хатарзо низ мебошад. Бинобар ин ба масъулон ё блоки иқтисодии кишвар машварат медиҳанд, аз эҳтиёт кор гирифта, дар тиҷорати хориҷӣ тавозунро риоя кунанд. Гузориши Алишер Зарифӣ ва Барод Юсуфӣ. Рубли русӣ дар 6 моҳи соли равон дар доду гирифти Тоҷикистон бо кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ба пули асосӣ табдил ёфтааст. Ин нуктаро Фирдавс Толибзода, раиси Бонки миллии Тоҷикистон, дар ҳузури хабарнигорон эълон кард. Агар соли 2000 вақтҳои охир зиёда аз 60% пардохтҳо бо доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бошад, ба охири моҳи июни соли 2024 ин баръакс шудааст. Қариб ки 60% пардохтҳо бо рубли русӣ шуданд ва боқимонда 36% бо доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико. Ин дигаргунӣ, ки яке аз хостаҳои асосии Москав аст, метавонад ба тиҷорати хориҷии Тоҷикистон таъсири ҷиддӣ расонад. Аммо чанде аз тоҷирон мегӯянд, ба ин рақами пешниҳодкардаи раиси Бонки миллӣ шубҳа доранд. Онҳо мегӯянд, тиҷораташон ба ғайр аз Русия бо дигар кишварҳо, аз ҷумла кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил, бо доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико сурат мегирад. Молу маҳсулотое ки аз Русия оварда мешаванд, яъне ҳар сол бо рубли русӣ оварда мешуд ва имсол ҳам ва соли оянда ҳам бо рубли русӣ оварда мешавад. Ҳеҷ вақт аз кишварҳои дигар рубли русӣ намегиранд, ҳама доллар мегиранд. Ҳатто аз Ӯзбекистон бо доллар мебиёранд. Ба қавли иқтисодшинос Баҳром Шарифов, рубли русӣ ҳамчун асъор мавқеи ҷаҳонӣ надорад ва қурби он зери таъсири омилҳои гуногун бо суръати баланд поину боло мешавад. Лекин ба назари ман дар оянда истифодабарии рубли русӣ ҳамчун як асъори асосии доду гирифт ба мо Хатарҳои иловагӣ оварданаш мумкин ва барои ҳамин Бонки миллии Тоҷикистон ва дигар мақомотҳои давлатӣ бояд ҳар гуна асъори хориҷиро истифода барад. Ба назари ин коршинос, афзоиши додугирифт бо рубл талабот ба долларро камтар карда, боиси коҳиши қурби он дар баробари пули миллии сомонӣ шудааст. Баъди оғози ҷанг дар Украина ва таҳримҳои иқтисодии кишварҳои ғарбӣ алайҳи Москав, Русия бо кишварҳои шарики тиҷоратии худ, аз ҷумла Тоҷикистон, муомилотро бо пули миллии худ ба роҳ андохт. Моҳи июни соли 2022 ҳукумати Тоҷикистон бо қабули як барномаи зиддибӯҳронии махсус тасмим гирифта буд, ки воридоти маҳсулоти ниёзи аввал ва баъзе аз ашёҳои хомро аз хориҷа бо рубли русӣ ва юани чинӣ ба роҳ монда, дар додугирифти байналмилалӣ то ҳадде мумкин истифодаи долларро камтар кунад. Афзоиши 60-дарсадии корбурди рубл таъсири ҳамин талошҳо буда метавонад, аммо ин адад танҳо ба тиҷорат дар қаламрави Шӯравии собиқ дахл дорад. Бонки миллӣ ҳамчунин мегӯяд, тиҷорати хориҷии Тоҷикистон қариб ба 4,5 миллиард доллар расида, назар ба соли гузашта 1 миллиард доллар бештар аст. Қарор аст, имрӯз дар шаҳри Чикагои Амрико анҷумани ҳизби Демократ барпо шавад ва интизор меравад, ки Камала Ҳаррис чун номзади расмии ин ҳизб дар интихоботи президентӣ интихоб шавад. Пурсишҳои афкори умум нишон медиҳанд, ки дар як моҳи гузашта аз номзадии Ҳаррис нафарони зиёде тарафдорӣ карданд ва эҳтимолан ӯ метавонад дар муқобили Доналд Трампи ҷумҳурихоҳ як рақиби ҷиддие шавад. Дар суҳбат бо хабарнигорони Садои Амрико баъзе шореҳон ба он ишора карданд, ки мухолифони Ҳаррис мехоҳанд дар интихоботи президентии моҳи ноябр аз қолабҳои кӯҳнаи занситезӣ истифода баранд. Ҷузъиёти бештар дар гузориши ҳамкорам Шаҳлои Гулхоҷа. Талоши нави президенти Амрико Камала Ҳаррис барои ишғоли баландтарин мақом дар Иёлоти Муттаҳида боис ба ҳамлаҳои марбут ба ҷинс ва нажоди ӯ шудаанд. Ҳатто либоспӯшӣ ва хандаҳои хоси ӯро ба масхара мекашанд, ки ба қавли коршиносон намунаи ошкорои занситезӣ мебошад. Ҳаррис кӯшиш дорад ин анъанаро, ки беш аз як аср аз замони аввалин номзадии як зани амрикоӣ ба мақоми президентӣ идома дорад, аз байн барад. Аммо таҳлилгарон мегӯянд, нажоди омехтаи Камала Ҳаррис ин мушкилотро печидатар мекунад. Ин суханони Доналд Трамп, раиси ҷумҳури собиқ ва ҳоло номзад ба президентӣ аз ҳизби ҷумҳурихоҳ аст. Ӯ ҳамеша ҳиндӣ буд ва танҳо анъанаҳои ҳиндиро таблиғ мекард. Ман намедонистам, ки вай сиёҳ буд, то он даме ки чанд сол пеш сиёҳ шуд, ва ҳоло ӯ мехоҳад, ки сиёҳ номида шавад. Ман намедонам, ки вай ҳиндуст ё сиёҳ. Баъзе аз ҷомеашиносон инро занситезӣ меноманд. Ин навъи ситезаҷӯӣ омезиши даҳшатноки ҷинсгароӣ ва нажодпарастиест, ки махсусан зидди занони сиёҳпӯст равона шудааст. Решаи он аз қолабҳое бармеояд, ки дар бораи занони сиёҳпӯст вуҷуд доранд, ва назарҳое мебошанд, ки ба меъёрҳои мардсолории сафедпӯстон рост меоянд. Ин ҳамлаҳои таблиғотӣ ҳатто баъзе аз сахттарин мунаққидони ҷумҳурихоҳи Ҳаррисро водор карданд, ки ба ин баҳсҳо дахолат кунанд. Нисбат ба Камала Ҳаррис ин ҷо ягон ғарази шахсӣ ва нажодӣ нест. Ҷинси ӯ ба ин чиз ҳеҷ дахл надорад. Муҳаққиқон мегӯянд, аз сӯи занони суннатгаро пуштибонии ҷиддие ба мушоҳида мерасад. Далели ин торафт маҳбуб шудани ҳаракати дӯстона дар Инстаграм аст, ки нақши занонро ҳамчун хонашин, модар ва ёвар арзёбӣ мекунанд. Бо вуҷуди ин, баъзе аз занони райдиҳанда ин ҳамлаҳои ҷинсиро хандаовар мехонанд. Ин ҷинсгароӣ аст. Ин одамон чунин мешуморанд, ки ҳама чиз танҳо барои мардон аст. Вақте Клинтон мехост номзадиашро пешбарӣ кунад, онҳо гуфтанд, ки ин зан аст. Агар бемории занонаи ӯ шурӯъ шавад, чӣ мешавад? Ҷангро оғоз мекунад. Браун аз донишгоҳи Ҷорҷтаун ҳадс мезанад, ки Трамп аз рӯбарӯ шудан дар майдони баҳс бо Ҳаррис метарсад ва аз ин рӯ аз ҳамлаҳои шахсӣ истифода мекунад. Ҳаррис ва Трамп рӯзҳои охир дар шабакаҳои иҷтимоӣ баҳс карда, ҳамдигарро ба канорагирӣ аз мубоҳисае, ки рӯзи 10 сентябр пешбинӣ шудааст, айбдор карданд. Трамп қадами аввалро бо даъват ба баҳси рӯзи 4 сентябр дар шабакаи хабарии дӯстдоштааш гузошт. Ба фикри ман, аз ҷониби Трамп ин як иқдоми оқилона аст, бо назардошти он ки Камала Ҳаррис собиқ додситонӣ аст ва мушоҳидаҳо аз баҳсҳояш бисёр одамонро ба он фикр водор мекунад, ки ӯ бештар рӯи мушкилоти Доналд Трамп тамаркуз хоҳад кард. Аз замоне ки занон дар соли 1920 ҳуқуқи овоздиҳиро ба даст оварданд, ҳузури онҳо дар интихоботи президентӣ афзоиш ёфт. Баҳси гаравмонии 5 кило тилло ё тиллои сохтакорӣ шудаи як хонаводаи Суғд ба созмони хурди амонатии қарзии Имон Интернешнл дар шабакаҳои иҷтимоӣ суолҳои зиёде эҷод кард. Бисёриҳо муносибати ташкилотҳои қарзиро бо муштарӣ танқид карда, хоҳони назорати ҷиддии мақомот гардиданд. Ин баҳс дар нишасти хабарии моҳи августи намояндаи минтақавии Бонки Миллӣ низ баррасӣ шуд. Фарзон Муҳаммадӣ аз он нишаст гузориш медиҳад. Иддаои як хонавода, ки мегуфт, созмони молиявии Имон Интернешнл беш аз 5 килограмм тиллояшро гирифту барнагардонд, дар нишасти матбуотии намояндаи минтақавии Бонки Миллӣ низ боиси баҳс гардид. Қаблан, як моҳ пеш, масъулони Имон Интернешнл гуфта буданд, ки ин баҳс дар чаҳорчӯби қонун баррасӣ ва ҳал шудааст, вале муштарӣ даъво дорад, ки Имон ҳуқуқи муштариро поймол намуд ва дар ҳама зинаҳои ҳуқуқӣ дастболо шуд. Гап дар бораи сохтакорӣ ё нодуруст гузоштани амонат меравад. Воқеияти ҳодиса аз чӣ иборат аст? Онҷо бо маслиҳати пешакӣ аз ҷониби эксперти қарзӣ, аз ҷониби мутахассисҳои ба баҳодиҳии тилловорӣ ва аз ҷониби муштарӣ маслиҳати пешакӣ буд. Суоле, ки зеҳни муштариро банд медорад, ин аст, ки чаро дар вақти қабули тилловорӣ чунин шубҳа набуду баъди 2 сол ин масъала рӯ зад. Масъулони Имон дар ҷавоби расмӣ ба муроҷиати хабарнигори Радиои Озодӣ навиштанд, ки дар асоси санҷиши нақшавӣ норасоии амволи ба гарав гузоштаи ин қарзгирандаро ошкор карда ва ба салоҳияти мақомоти тафтишотӣ гузоштаанд. Вале як намоянда аз мудирияти ташкилот дар нишасти хабарӣ ҳолатро ба гунаи дигар шарҳ дод. Яке аз мизоҷон, вақте ки мушкилӣ пайдо карданд барои пардохти пули қарз, онҳо муроҷиат карданд, ки ба мо ҳамин тиллоро баргардонед, то он ки мо тиллоро худомо фурӯшем ва маблағи қарзро супорем. Дар ҳамин ҳолате ки вақте аз яке мизоҷони ҳамин бо ҳамин шахсе, ки гуфтаисона равба забон як карда буд, мо он халтачаро мебурем, дар он ҳамон ҳолат маълум мегардад, ки яке аз тиллоҳо, яке аз вай бижутерия мебошад. Баъд аз он мо санҷиши пурра вай мекунем, ҳамон ҳолат ҳамаш ошкор мешавад. Ҳар 3 моҳ гифта маҳкам карда, аз нав бо вай мекард. Моҳи октябри соли 2022 мақомоти интизомӣ Мадинаҷон Рауфова ва як корманди Имон Интернешналро дар пайванд ба ин баҳс боздошт карданд. Рауфова бо иттиҳоми тасарруфи пулу моли ба кредит додашуда ва сохтакорона тайёр кардани тамғаҳои боҷи аксизӣ, маркаҳои махсус ё аломатҳои мутобиқат ва ё истифодаи онҳо гунаҳкор дониста шуд ва ба муҳлати 11 сол равонаи зиндон кард. На кушодагишонро дидам, на тиллома дидам, на бижутерия дидам, лекин гардани ман ба ҳамаем намонданд, ки ту бижутерия монди, гуфта. Додгоҳ як корманди ташкилоти қарзиро, ки ба оилаи Рауфовҳо дар ивази тилло маблағ дода буд, бо гумони ғайриқонунӣ додани кредит ва дигар иттиҳоми монанд ба ин ба 12 соли ҳабс маҳкум кард. Ҳоло ҳарду маҳкумшуда бар ивази пардохти ҷарима аз ҳабс раҳо шудаанд. Дар ҳамин ҳол масъулони ташкилот мегӯянд, ки як нафари дигар дар робита ба ин масъала дар назди қонун бояд ҷавоб диҳад. Як корманди дигари мо, ки ин бо ҳамон таҳлилгари ҳамин тилло мебошад, он кас дар ҷустуҷӯ қарор дорад. Баҳси бонкҳои қарздиҳанда ва амонатгузории Тоҷикистон бо мизоҷонаш масъалаи нав нест. Дар пайванд ба ин даҳҳо шаҳрвандони корафтода аз беадолатӣ ва риоя накардани шартномаи додугирифт нисбати бонкҳо ба суду прокуратура муроҷиат мекунанд, аммо ба гуфтаи онҳо, на ҳамеша метавонанд, ки ҳаққи худро ба даст оранд. Вазорати тандурустии Тоҷикистон гуфт, барои пешгирӣ аз паҳншавии бемории обилаи маймун дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе санҷиши тиббӣ ҷорӣ мешавад. Бахусус мусофироне санҷида мешаванд, ки аз кишварҳои Африқову Аврупо меоянд. Наврӯз Ҷаъфаров, намояндаи вазорат, гуфт, дар Тоҷикистон барои муайян кардани ин беморӣ тест дастрас нест, вале нишонаҳои беморӣ маълум буда, бо аз назаргузаронӣ мушоҳида мешаванд. Бинандагони арҷманд, барномаи мо дар ҳамин ҷо ба охир мерасад. Сипос, ки бо мо будед. Хабару гузоришҳои аз ин бештарро ҳамеша метавонед дар вебсайти озодӣ.орг ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбуку Инстаграм, Иксу Телеграм, Тиктоку Ютуб дастрас кунед. Худо нигаҳбон.